Ассалом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу танзият ҳастед. Ин навори як рӯз пеш дар хонаи модарам будам, меҳмонӣ рафта будем. Дар он ҷо салати шӯба гуфтан, 2 тарелка салати шӯба кардам. Хати зинураҷо меҳмонӣ рафта будем, иди занон буд, ида якҷоя гузарондем. Инҷо салато омода шудагӣ буд. Баъд пагашт по омадем хонамон. Дӯстони азиз, ман хостам ки голубцы тайёр кунам. Баъд ҳама чиша тайёр кардам. Шаб имрӯз саҳар бошад, хеста голубцы тайёр кардам. Зинураҷон кати Зинураҷонам духтари хулиган шудагӣ ғам метиҳад, намемонад ки чиш азручка кунад видеоша. Анай набинед дӯстони азиз. Ман барои жари даш камтара гӯшт бай кардам, барои он ки вақте ки голубцы мекунам ман ба маъқул не даруни обаш ба бисёр гӯшт бошад, ҳамун даруни болгарский вақташ гӯшташ бисёрай. Ана дӯстони азиз, инҷа ба пиёз, дигар маҳсулотҳои ҳамаша жарит мекунем. Ана баъд помидор, камтар тамата меандозем, бо зира меандозем, намак, хел кам сух карда ҳама маҳсулотҳои якҷоя мекунем. Senden sadece dikkat istedim. İstedim sevilen olum yolunu gözledim. Sevgine ihtiyacım vardı görseydin. Mene gelseydin. Etrini duysaydım bir. Hayatımı zamanımı yüreğimin açarını sana verdim. Дӯстони азиз, ман чанд рӯза влоги гирифтагима, видеои гирифтагима озвучка кардам. Як рӯз ба озвучка карда наметунам, духтарчам кати. Барои ҳамин чанд рӯз снимать мекунам барои шумо, баъд мемонам влог. Инҷа ва бошад, ҳозир ҳамон голубцы тайёр кардагиам омода мешавад. Имрӯз якчанд намуд шириниҳо низ пухтам, лекин бо мегӯям духтарчам кати шуда намонд. Амин вақти видео карданам аллакай раҳгардон шудагӣ аст. Видео карданам ба омада телефон ба штативам ба расидан мегирад. Барои ҳамин наметонам вай карда успет карда да вай мерасад, то чизое мегирам бо мемонам, дастом чиркин вай мекунам, амин вақт мерад да дӯстон. Хай занҳое ки кӯдакони майда доранд мефаҳманд. Баъд хай пирог тайёр кардагӣ будам. Ба касе агар маъқул шудагӣ бошад, ҳозир ҳамон видеоша мемонам, нависанд комментария ба рецепташа метиҳам дӯстон. Кати сметана тайёр кардагӣ ҳастам, начинкаш сметана кати. Як рецепти вай необычный да, беҳад ба маззаи резонанс шудагӣ буд. Ваям мондагӣ будам ба дӯстон. Zamanımı yüreğimin açarını sana verdim. İstedim sevilen olum yolunu gözledim. Sevgine ihtiyacım vardı görseydin. Mene gelseydin. Etrini duysaydım bir. Gözlerin дӯстони азиз, як комментария ба як нафар одам нависта буд ки апаҷон шумо чанд сол мешавад ки ҳамин ютуб кушодагӣ ҳастед, видео мемонед? Дӯстони азиз, 3 сол пеш буд, соли 2021 кушодагӣ будам, моҳи апрел буд ба фикрам, агар хато накунам. Ҳамҷа сар кардам да ин видео мондана, лекин ҳозир чӣ хеле ки ҳозир бисёр мемонам, пеши хали набуд, чунки кор мекардам ку дӯстон, ҳозир декрет ба кор мекардам, вақтам набуд, лекин ам хел шавқам буд ки ҳамин видео палчушо монам да. Ҳамин касе ки аз пеш ман ба ҳамин подписатсия кардагӣ аст мешиносад да. Ман бисёртар ҳамин худама нишон дода видео мегирифтам, ҳамин модарам кати куҷое ки наравем магазин ё ки чӣ покупка накунем, ҳамаша распаковка мекардам, нишон медодам ҳама чиза, мисол хона ба бошам,
ҳам халин буда влогои ман. Мисол бисёртар ман ҳамин мегаштам, ису мерафтем, абед мекардем ё ужин мекардем, ҳамин кӯчава буда бисёртар ваям. Прогулка мекардем, магазино мерафтем ҳамхел, чунки модарам худашон мошини худашон буд. Ҳамхел бисёр дар кӯча мегаштем ҳамхел то шавҳар карданам. Ҳамин шавҳарам кардам ҳамхел бисёр мисол мегаштему, лекин баъд аз он ки ман кӯдак таваллуд кардам, кӯдаки майракати кӯчава бисёр гашта намешавад. Барои ҳамин ҳозир бо ҳам видеом бисёр шудааст аз ҳамон сабабе ки дар хона ҳастам дӯстон. Ана мехе 3 сол ҳамхел шуда дӯстон, ҳоли ман шавҳар кардагӣ набудам, ҳам вай вақт кушодагӣ будам. Баъд худашон шавҳарам худашонам вақт гап мезадем, худашон гуфтагӣ буданд ки кушода метиҳам, иҷозат додагӣ буданда вақтам. Баъд дӯстони азиз видеоҳо ҳамин худама бисёртар нишон дода вай мекардам. Баъд аз вай ки оиладор шудам, шавҳарам иҷозат надоданд. Худатро намон гуфтанда. ана инҷа мебошад дӯстон, ҳамон полкае ки вай доштам до буд вай ин после амин чизо косметичкаю май чизое ки мемондам ҳавая ҷобаҷо кардам, шакидаму пайряда кардам. Ман аз ҳамин духии хуго бос истифода мебарам дӯстон. Женскиша, шавҳарам мужскояша доранд. Беҳад бӯяш нағз аст. Ана инҷа ба ҳамон пироге ки ман гуфтам аввали видеом ба ҳавай, касе ба рецепташ лозим бошад нависад. Беҳад як пироги резонаки бо лаззат аст дӯстон. Болошро ман варенья кардам, олучагӣ. Ҳамхел маззааш дар даҳонам ҳолиам ҳаст, ҳамхел даҳон ба об мешавад, беҳад нағз. Баъд имрӯз бошад дӯстон, картошкаю гӯшти мурға дар духовка хостам пазам. Амин дута ношкия гирифтам калон калон, барои ин ки дар хонаи мо фақат ману шавҳарам дӯстон. Оилаи мо ҳоли калон нест, кӯдакам ҳоли хамин чизо намехӯрад, барои ин ман кам кам тайёр мекунам. Анам хел мурға дарунаша корчокати 3-4 карда хел мебурем. Ин аллакай намак кардагӣ буд мурғи ман. Ана баъд мариновать мекунем. Ман ним соат ба мариновать мекунам, мешад дӯстон. Фақат майонезу кетчуп и зира меандозам. Хали ин чизое ки ачиқ аст, тез аст, ман намехӯрам дӯстон, ба ман маъқул нест. Ана инҷа ба ҳозир якта кетчупа рехтам ки дӯстон вай кетчупкати вай доштааст, зарнаш ба переци чӣ доштааст, рафтам шуштам, омадам дигар кетчупкати кардам, чунки ин кетчуп беҳадам тез аст, ба ман маъқул нест. Омадаму томатни кетчупкати баъд кардам дӯстон. Ман инҷа шушта омадам ҳамон курочкама. Инҷа ба ҳозир чӣ мекунем? Ман ин томатни кетчуп мекунам, майонез мекунам. Дастум шуштагӣ буд дӯстон, барои худамон тайёр мекунам. Барои ман перчатки истифода намебарам, маъқул не. Намефаҳмам да ми перчатки пӯшам, намефаҳмам чӣ хел ҳамона омода кардам. Ҳамхел ҳамаша вай мекунаму баъд зира рехта мемонам дӯстони азиз. Баъд 4-5 картошкаё мегирам тоза карда, ҳамхел кругли борик борик реза мекунем дӯстон. Шутоби тезтар пазад. Хай ки ба чӣ хел фурад ҳамхел ман духовка ҳамин қариби 2 соат ба мондам, 2 соат ба пухта. Ҳамаи духовкаш бо ҳар хел, мумкин дер ё ин ки вай барвақт пазад. Дида истодан дар кор. Ана инҷа ба баъд вай ба лист ба бумагая мемонем. Камтара картошкамонна намак мекунем. Аз болош бошад боз якта пиёзи калону якта помидори калона гирифта реза карда мемонем, чтобы сочный шавад, да дӯстон. Бо ки ба чӣ хали маъқул метавонанд вай кунанд. Кадом намуди мисол сабзавот маъқул аст, мехоҳанд добавить кунанд, мешад да. Ҳозир ман ҳамина дӯстони азиз вақти рӯзакушоӣ ужин ба азочка кардам, ҳамин вақт бекор шудам. Баъд боз картошка ба ҳамин хел майонезу кетчупа мерезем. Намакам кардагиман дӯстон. Хушрӯ ҳамин хел аралаш мекунем. Боз як бор мегӯям, дастоям пок, шуштагӣ ҳастанд дастонам. Баъд аз болош ҳамон помидору пиёз мемонем и курочкамона мемонем.
тамом дӯстони азиз, ҳамин мепасад, ҳамин 2 соат ба мепасад. Агар ки баланди бад монед, месӯзад ҳамин ваймон нушкимон. Аммо пастар мемонем духовкааш, то нақ дарунаш мулоим шавад. He taught us to be just and kind, and to feed the poor and hungry, help the wafer and the orphan child, and to not be cruel and miserly. His speech was soft and gentle, like a mother stroking her child. His mercy and compassion were most radiant when he smiled. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind, teacher of all mankind. أبا القاسم يا حبيبي يا محمد، يا شفيعي يا محمد، خير خلق الله محمد. يا مصطفى يا إمام المرسلين، يا مصطفى يا شفيع العالمين، يا مصطفى يا إمام المرسلين، يا مصطفى يا شفيع العالمين، يا مصطفى يا إمام المرسلين، يا مصطفى يا شفيع العالمين، يا مصطفى يا إمام المرسلين معلم. дӯстони азиз, ин буд имрӯза влоги ман. Ман ҳаракат мекунам ки шумо ба ҳар рӯза рӯзамро ба шумо нишон диҳам. ба касе маъқул бошад подписатся кунанд, лайк монанд, ба касе маъқул набошад тамошо накунанд. ба ҳамаи шумо раҳмати калон. То влогҳои дигар. Зинураҷони манам омад. Акнун бояд Зинураҷона нигоҳ кунам. Хайр.